ҳеҷгоҳ худро камбаҳо ҳис накун. шояд имрӯз касе қадри туро надонад, шояд меҳнататро набинад, аммо Аллоҳ ҳама чизро мебинад. ҳар қадаме ки бо сабр мегузорӣ, ҳар ашке ки барои орзуҳоят мерезӣ ва ҳар душворие ки таҳаммулаш дорӣ, туро ба орзуҳои беҳтар наздик мекунад. ба қафо нигоҳ макун. гузашта дарс буд. бо умед зиндагӣ кун, бо имон пеш рав ва бидон ки баъд аз ҳар сахтӣ осонӣ ҳаст. рӯзе мерасад ки ба имрӯзат нигоҳ карда мегӯӣ хуш ба ҳоли ман ки таслим нашудам. занҳои азизу меҳрубон, мехоҳем ки дар хона нишаста даромад дошта бошем. компания Фабелик махсус барои занҳое аст ки мехоҳанд ки даромади худро дошта бошанд. марҳамат, ба рақамҳои рӯи экран нависен. ман корро пурра мефаҳмонам. агар мақбул шуд, метавонед ҳамроҳи мо дар вақтҳои холӣ берун аз кори хона шишта бо мо ҳамсӯҳбат шуда корро омӯхта ҳамроҳи мо кор карда ва пешравӣ намоем. ва шумо ҳар як маҳсулоте ки аз магазин мегирифтен, шумо магазин худро алиш карда аз ширкати Фабелик бо 20% скидка плюс туҳфа мегирен ки шумо метавонед тамоми маҳсулоти хона барои худ, барои шавҳар, барои фарзандон гирифта ва бизнеси худатонро пеш барину. зани муваффақ шавем.